تاجیکان آینه تاریخی ملت با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه خونه امید و فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم فروغ معرفت راهنمای جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. 23 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мушовири девони амири давлати Қатар Холид ибни Муҳаммад ал-Атияро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили вобаста ба густариши робитаҳои ду кишвар баррасӣ шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сатҳи муносибатҳои Тоҷикистону Қатарро баланд арзёбӣ намуда аз муҳтавои робитаҳо дар сатҳу зинаҳои гуногун бахусус дар сатҳи олӣ изҳори қаноат намуданд. Холид ибни Муҳаммад ал-Атия пеш аз ҳама салому дуруди амири давлати Қатарро ба сарвари давлати Тоҷикистон ироа намуда аз имкони дидор ва баррасии роҳҳои тавсеяи ҳамкорӣ барои ҳарду кишвар судбахш изҳори хушҳолӣ намуд. зимни суҳбат таваҷҷӯҳи бештар ба густариши ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, энергетика, истихроҷ ва коркарди маъдан, кишоварзӣ ва сайёҳӣ зоҳир гардид. рушди ҳамкорӣ дар самтҳои илму маориф ва истифодаи зеҳни сунъӣ низ аз роҳҳои муҳими таҳкими минбаъдаи муносибатҳои ду кишвар номида шуд. доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи минтақавию ҷаҳонӣ ҳам табодули андеша сурат гирифт. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси суди ноҳияи Фархори вилоят Хатлон озод намудани Раҳмонзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад Раҳмонзода Хоҷа Мурод Раҳмон аз вазифаи раиси суди ноҳияи Фархори вилоят Хатлон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 23 июни соли 2025. баъд аз 11 сол бо дастгирӣ ва роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахустин парвоз дар масири Душанбе Ванҷ Душанбе анҷом дода шуд. ҳавопаймои Ан-28 имконият дорад ки дар як ҳафта як маротиба ба сокинону сайёҳони дохилию хориҷӣ хизматрасонӣ намояд. иброҳим Назруллозода ва Меҳрӯзи Ҷумъа гузориш медиҳанд. нархи чипта барои як нафар мусофир 750 сомонӣ муайян гардидааст. тартиби хизматрасонӣ аз харидории чипта ва ба қайдгирии мусофирон дар фурудгоҳ оғоз гардида барои анҷоми парвози бехатару бароҳат ҳавонавардони дорои донишу таҷрибаи баланддошта ҷалб карда мешаванд. кормандони ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр бо истифода аз имконоти мавҷуда метавонанд дар як ҳафта як маротиба парвозҳоро дар масири Душанбе Ванҷ Душанбе анҷом диҳанд. агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Эйр бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хизматрасониҳоро баҳри рушди минбаъдаи соҳаи нақлиёти ҳавоӣ беҳтар гардонида доираи парвозҳоро ба минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ марҳила ба марҳила васеъ мегардонанд. бори нахуст сайёраи Ан-28 ба ноҳияи Ванҷ роҳандозӣ кардааст ва минем ки бигзор این پروازها و دائم عمل کننده باشند و مردم توانند که با هر وسیله که خواهند به ناحیه خود سفر 50 دقیقه از انجام دهند و چه خیلی که می‌بینیم و امروز مردم با یک سیمای خوب و عالی به فرودگاه آمدند. این مقدام مفید است برای مردم ناحیه بنج. دوام سال 2025 چهارمین خطسیر هوایی پرواز خود را در مسیر دوشنبه ونج دوشنبه بعد از 11 سال تنفس دوباره انجام داد.
ҳавопаймои Ан-28 аз як тараф имкон дорад ки ба 17 мусофир хизмат расонад. Агарчи ин ҳавопаймо дар назар хурд тобад ҳам, вале пас аз парвоз ҳар як нафар шоҳиди манзараҳои зебою дилфиреби Тоҷикистон мегардад. парвоз дар масири Душанбе-Ванҷ-Душанбе дар 50 дақиқа анҷом ёфт. дар фурудгоҳи ноҳияи Ванҷ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия, сокинону ҷавонон ва аҳли фарҳанг аввалин мусофирони хатсайри Душанбе-Ванҷро бо хушнудӣ истиқбол гирифтанд. шукронаи истиқлолият мекунем, шукронаи ваҳдат ки мо ба ин замона расидем. таи солҳои дароз аст ки амин хати сайри Ванҷ Душанбе кор намекард. барои шаҳрвандон барои рафт омад ба пойтахт бисёр осон шуд. ҳамагӣ дар 45-50 дақиқа мераванд. ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Air дар оянда тасмим гирифтааст ки парвозҳои маҳаллиро дар масири Душанбе-Лахш, Душанбе-Ишкошим, Душанбе-Рушон ва Душанбе-Айнӣ ки қаблан анҷом дода мешуданд, бо истифода аз имконоти мавҷуда барқарор намояд. бо дастгирӣ ва иқдому ташаббусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати ҳавопаймоии Тоҷик Air нахустин парвозҳои дохилӣ дар масири Душанбе-Хоруғ-Душанбе, Душанбе-Кулоб-Душанбе, Душанбе-Панҷакен-Душанбе ва Душанбе-Рашт-Душанбе анҷом дода шуд ва ин тадбир боз идома дорад. Иброҳим Назрузода, Меҳрӯзи Ҷумъа барои барномаи ахбор. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвон 561 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз 387 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст. дар боқимонда иншоот корҳои сохтмонӣ вусъат дорад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар доираи дастури супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои созандагии вусъати тоза касб намудааст. ба истиқболи ин санаи фархунда чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон низ бунёди иншооти таъиноти гуногун идома дорад. хомад афрохтани биноҳои истиқоматӣ баландошона, маркази хизматрасонӣ ва ободу зебо гардондани кӯчаву маҳаллаҳои ноҳия, ҳамчунин чароғоннамоӣ, роҳрав биноҳои маъмурӣ аз ҷумлаи ин иқдомҳо ба шумор меравад. соҳаи маориф яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. айни замон дар назди 9 муассисаи таълимии ноҳияи Ёвон 76 синфхонаи иловагӣ барои зиёда аз 3800 хонанда дар ду баъз корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар идомаи тадбирҳои ободонӣ дар деҳаи даҳанаи деҳоти даҳанаи ноҳия низ бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, кӯдакистон ва синфхонаҳои иловагӣ бо сатҳу сифати муосир ба нақша гирифта шудааст. бо саҳми соҳибкорони ватандӯсти ноҳия дар доираи иқдомҳои созандагӣ барои 640 хонанда дар ду баъз, ҳамчунин дар деҳаи олисомони ҷамоати деҳоти обшорон бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон бинои иловагии дуошона барои 700 хонанда, дар деҳаи тағоёботи ҳамин ҷамоат низ бинои иловагии дуошона бо 14 синфхона барои 640 хонанда дар ду баъз то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода мешавад. дар ноҳияи Ёвон дар доираи амалишавии маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди соҳаи маориф аз он ҷумла сохтмони бино ва синфхонаҳои иловагӣ аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. дар ноҳия вобаста ба зиёд гардидани шумораи аҳолӣ ба ташкили ҷойҳои нишаст барои хонандагон диққати ҷиддӣ дода шуда дар 6 моҳи соли 2025 дар назди 7 муассисаи таълимӣ 48 адад синфхонаҳои иловагӣ барои 2400 нафар хонандагон ва 4 ҳуҷраи корӣ барои омӯзгорон пурра сохта ба истифода дода шуд. ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ чун дигар бахшу соҳаҳо дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. дар пайи амалинамоии нақшаҳои созанда дар беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон дастгоҳу таҷҳизотҳои муосири тиббӣ насб гарда имконоти мусоиди ташхису табобат фароҳам оварда шудааст. имрӯз ба сокинон хизматрасонии босифати тиббӣ пешниҳод мегардад. дар беморхона табибони дорои малакаи баланди касбӣ фаъолият менамоянд. беморхона дорои нақлиёти ёрии таъҷилии муосир буда шабонарӯзӣ ба аҳолӣ
اهالی خدمت طبی میرسانند. مسئولین نقشه دارند که برای بهتر گرداندن سطح و صفت خدمترسانی طبی از اصولهای معاصر تشخیص و توابت استفاده نموده با این وسیله دانش و تجربه خویش را نیز تقویت بخشند. در پرتو سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ساحه تندرستی در قطار دیگر ساحه‌ها روز از روز رشد و نمو یافته ایستاده است. علالخصوص بیمارخانه مرکز ساحه تندرستی ناحیه یاوان نیز در این روند سال از سال جریان انکشاف وسعت یافته ایستاده است. علالخصوص در بیمارخانه با تجهیزات‌های زمانوی معاصر تامین و برقرارسازی کرده شده است که این هم باشد سطح و صفت خدمت رسانی را به اهالی ناحیه و بیرون از ناحیه باز هم خوبتر و بهتر می‌گرداند. طبق معلومات عمومی با استقبال شایسته از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی در ناحیه یاوان بنیاد 561 انشاءات جشنی به نقشه گرفته شده است که از این شماره علاقه 387 انشاءات تعیینات گوناگون ساخته مورد استفاده قرار گرفتند. شکرانه استقلالیت را میکنیم که همین خیلی وطنی آباد و زیبا داریم و در وطن خودمون کار و فعالیت میکنیم. در همین ساختمان زیاده از 40 نفر کارگر کار میکنند و با معاش خوب هم تامین هستند. صفت ساختمان به استانداردهای عمل کننده تاجیکستان جوابگو می باشد. رحمت به پیشوای معظم ملت که تمام صاحبکاران را دستگیری میکند و ما کارگران همیشه در وطن خود کار و فعالیت میکنیم، حرکت میکنیم که یک گوشه کنار وطنمان را آباد و زیبا گردانیم. از 387 انشاءات به استفاده داده شده 4 انشاءات به ساحه اصلاحات صنعت، 15 انشاءات به ساحه معارف، 1 عدد پایگاه آبکشی، 2 انشاءات به ساحه تندرستی، 2 انشاءات به ساحه ورزش، 6 بینای بلندآشیانه استقامتی با جایگیرکنی مرکزهای سودای خدمترسانی در آشیانه‌های اول بیناها، 1 بینای مأموری و 356 انشاءات باقی مانده با دیگر ساحه‌های اجتماعی و معیشی و مرکزهای سودای خدمترسانی راست می‌آید. قمردین حسین‌زاده، مقصد ناحیه یاوان، اخبار. در دوام 5 ماه سال روان در ناحیه جبار رسولوف نزدیک 50 انشاءات گوناگون تعیینات مورد بهره برداری قرار داده شد. امروزها در ناحیه کارهای ساختمانی در بیشتر از 30 انشاءات ادامه دارد. جزئیات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار. با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه جبار رسولوف تدبیرهای سازندگی و آبادانی مرحله به مرحله عملی گردیده در اساس نقشه تحریزی شده در برابر بنیاد دهها انشاءات در مرکز ناحیه همزمان به رشد انفراستراکچور دهات توجهی بیشتر ظاهر کرده می شود. عملی شدن چنین اقدام و تشبس‌های سازنده در دهات ناحیه امکان می دهد که مشکلات اجتماعی اهالی سری وقت برطرف گردد. در گذشته راه‌های محلی دهاتی دهمای حالت ناگوار داشت. در وقت بارش برف و باران برای خرد و کلان رفت و آمد در جاده‌ها مشکل بود. برای برطرف کردن این حالت چندین نفر اهالی دهات مبلغ‌های برای سفر حج پیش‌بینی کرده خود را در آبادانی راه و کوچه‌ها صرف نمودند که به تاکید خادمان دین چنین احسانکاری‌ها ثواب دوچند دارد. اینک در سال روان با سهمگذاری اشخاص سخاوتپیشه منفرشکنی کوچه به نام ابومطلب خوشمرادوف که زیاده از 1.5 کیلومتر را تشکیل می‌دهد آغاز گردید. ساکنان دهات تصمیم گرفتند که دوام سال روان بیشتر از 5 کیلومتر راه‌های محلی را منفرش نموده در آبادی دیار خود سهمی بیشتر گذارند. وسعت یافتن تعمیر و نفسازی راه‌های ماشینگر در دهات مذکور دلیل آن است که مردم سرجم و متحدند و جهت عملی نمودن تدبیرهای آبادانی فعالانه نشان می‌دهند. جهت رشد با نظام ساحه معارف از جمله فراهم آوردن شرایط مساعد و بهتر برای علم آموزی نورسان و جوانان که در سیاست اجتماعی دولت و حکومت یکی از سمت‌های افضلیتناک به حساب می‌رود، در ناحیه جبار رسولوف بنیاد بیناهای علاوگی نیز با مرام ادامه دارد. بنیاد بینا و صنفخانه‌های علاوگی که به مناسبت 35 سالگی استقلال دولتی با دستگیری حکومت مملکت و سهمگذاری اهالی عملی کرده می شود، شرایط مساعد را در سمت تعلیم و تربیت فراهم آورده بعد به استفاده دادن مشکلات موجوده خاصه نورسایی جای نشست از بین خواهد رفت. از جمله در دهات دهمای با مورد بهره برداری قرار دادن 2 بینای علاوگی در نزد مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 15 و 31 برای 880 خواننده امکانیت علم آموزی بهتر می شود. در ناحیه جبار رسولوف در نزد 5 مؤسسه بینای علاوگی صنفخانه‌ها بنیاد شده ایستاده است. بعدی به استفاده دادن صنفخانه‌ها 1450 نفر
خوانندگان به تحصیل فرا گرفته می شود. از ساختمان ها از حساب پدر و مادرها و از طرف مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شده ایستاده است. در مجموع 34 صنفخانه علاوگی بنیاد شده ایستاده است. نارسایی جای نشست موجود بود، همین را به اینابت گرفته صنفخانه های علاوگی بنیاد نموده ایستاده ایم. تدبیراندیشی‌های سریوقتی رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و سهمگذاری صاحبکاران و اهالی باعث به آن گشته است که از سال 2022 این جانب 473 انشاءات تعیینات گوناگون مورد بهره‌برداری قرار داده شود. عبدالوهاب عبدالستار، دلشاد یوسفی، ناحیه جبار رسولов اخبار. дар ноҳияи спитамен корҳои бунёдкориву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ вусъат дорад. тибқи нақша дар 5 сол бунёд ва таъмиру навсозии 600 иншооти гуногун таъинот бояд анҷом дода шавад ки дар давоми 4 сол 80% нақшаи пешбинишуда иҷро гардидааст. гузориши маҳмуд аҳмадзода ва дилшоди юсуфӣ. соҳиб истиқлолии мамлакат барои рушди соҳаҳо иҷрои нақшаҳои созанда нақши шоиста гузошта имрӯзҳо дар ноҳияи спитамин корҳои бунёдкориву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вусъат дорад ва аҳли ноҳия бо ифтихору масъулияти баланд дар тадбирҳои созандагӣ саҳм мегузоранд. мувофиқ ба нақша дар марказ ва 6 ҷамоати деҳоти ноҳия бояд 600 иншооти таъиноти гуногун бунёд ва таъмиру навсозӣ карда шавад ки то ин муддат давоми 4 сол дар беш аз 500 иншоот корҳо анҷом ёфтааст. баҳри фароҳам овардани шароити хуби корӣ ба кормандон бо мусоидати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, суди олӣ ва мақомоти маҳаллӣ бинои суди ноҳияи спитамин аз таъмири куллӣ бароварда бо мизу курсӣ ва дигар воситаҳои корӣ таъмин мавриди истифода қарор дода шуд. бинои суд дар маркази ноҳия шаҳраки навкат ҷойгир буда баъди навсозӣ намои тоза касб намуд ва таъкид гардид ки давра ба давра беҳтарсозии шароити кории кормандон баҳри иҷрои саривақтии вазифаҳои касбӣ, коргузорӣ, адолати судӣ ва таъмини волояти қонун дар ҷомеа нақши муассир мегузорад. бунёди мактабу кӯдакистонҳо, биноҳои баландошонии истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои муосири хизматрасонӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, таъмиру навсозии роҳу пул, кӯчаи хиёбонҳо ва таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокиву полизӣ ки асоси нақши рушди маҳалро ташкил медиҳад ва ба сокинон имконияти беҳтарро дар кору зиндагӣ ва хизматрасонӣ фароҳам меорад, ҳам аз ҳисоби бюҷети давлатӣ ва саҳми соҳибкорону аҳолӣ амалӣ мегардад. дар солҳои пеш таъмирталаб будани аксар шӯъбаҳои беморхонаи маркази ноҳия, марказу бунгоҳҳои тиббӣ дар деҳот ва норасоии дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат мушкилоти асосии табибон ва дигар кормандони соҳаи тибби ноҳияи спитамин ба ҳисоб мерафт. ҳамакнун ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон навсозии бинои шӯъбаи таваллуди беморхонаи марказии ноҳияи спитамин идома дорад. дар баробари навсозии иншооти мазкур ки аз ду ошёна иборат аст, дастгоҳҳои нави ташхису табобат ворид карда мешавад. инчунин дар ҳудуди беморхона бинои дуошонаи маркази ташхису табобатӣ сохтмонаш идома дорад ки ин ҳам дар оянда барои сокинон ҷиҳати гузаштан аз ташхиси тиббӣ ва муайян намудани беморӣ мусоидат мекунад. бо сохтмони бинои нав таъмири шӯъбаҳои беморхона ва ҳамзамон саҳну ҳудуди он обод мегардад. дар ноҳияи спитамин ин рӯзҳо дар наздик аз 100 иншоот корҳои сохтмонӣ идома дорад. мавриди зикр аст ки азму иродаи сокинони ноҳияи спитамин, хусусан соҳибкорон, дар роҳи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат қавӣ буда то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи иншооти ба нақша гирифташуда бо сатҳу сифати баланд сохта ва истифода дода мешавад. дар ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосиеви шаҳри ваҳдат дар доираи иқдомҳои бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатӣ бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ деҳаи баҳористон боз ҳам ободу зебо мегардад. мунфашнамоии роҳҳои маҳаллӣ ва бунёди пулҳо аз ҷумлаи тадбирҳои созандагӣ дар ин деҳа мебошад. гузориши маҳмадалӣ абдукарим. деҳаи баҳористони ҷамоати деҳоти ба номи абдулло абдулвосиеви шаҳри ваҳдат рӯз то рӯз ободу зебо мегардад. сокинони деҳаи баҳористон ин ҳама ободкориҳоро василаи сарҷамӣ ва аз суботи ҷомеа маънӣ дод намуда тавонистанд ки дар давоми як соли охир бо мақсади сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бештари нақшаи таҳрезӣ гардидаи созандагиро дар ҳудуди деҳа
به سومون رسانند. منفرشنمایی زیاده از 3 کیلومتر راهی بین دهوی از جانب ساکنان مردان برآمد دهه دوام 8 ماه به سومون رسانیده شد. از جمله اقدام‌های بنیادکارانه میباشد بنیاد 2 کوپروک نو، پیوستن 2 دهه همشفت بهارستان و گلریز بوده. این تدبیر خیرخواهانه با سهمگذاری از جانب مردی نجیب دهه بهارستان را همچون عملی شایسته میتوان عنوان کرد. در ردیف اقدام‌های سازندگی از جانب جوانمردان برآمد دیار 120 سیمچوب‌های در حالت صدموی قرار داشته با پایه‌های نو بتونی عوض کرده شد. شروع از درآمدگاه مسیر دهه بهارستان با نصب 64 عدد روشندهنده‌های موثر آفتابی چراغان بوده. ساکنان می توانند در فضای صاحب استقلالی وطن شبانگاه همراه فرزندان سیر و گشت نمایند. در برابر پرام منفرش نمودن راه حدود دهه امروز با سهمگذاری ساکنان و مردان نجیب و آبادکار در برابر آباد و زیبا نمودن منزلگاه همچنین 5 ایستگاه زمانوی به زیبایی دهه بهارستان جماعت دهاتی به نام عبدالله عبدالواسی شهر وحدت زیبایی دیگر زمین نماید. در مجموع در روستای بهارستان شهر وحدت 300 خواجگی سکونت داشته. نقشه مرام هر نفر از ساکنان سهمگذاری در تدبیرهای آبادانی و سازندگی و با این وسیله استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی می باشد. محمد علی عبدالکریم، خیرالله خالمومی زاده، وحدت اخبار. корҳои сохтмонӣ дар литсеи президентии ноҳияи рашт тибқи нақша вусъат дорад. литсей барои 640 хонанда пешбинӣ шуда то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба истифода дода мешавад. гузориши Дигули Маҳмуд. соли ҷорӣ бо истифода аз маблағҳои пешбинишуда корҳои сохтмонӣ дар бинои 4 ва 5 литсеи президентӣ барои хонандагони болаёқату соҳибистеъдоди ноҳияи рашт ки асосан барои хобгоҳ пешбинӣ шудааст аз рӯи нақшаи фармоишгар ҷараён дорад. имрӯзҳо коргарон дар ошонаи якуми бинои хобгоҳ корҳои бардоштани деворҳои хиштиро анҷом дода истоданд. аз рӯи лоиҳа сохтмони литсеи президентӣ дар шаҳраки ғарби ноҳияи рашт аз 5 бинои кушоду барҳаво аз ҷумла 2 бинои таълимӣ, ошхона, китобхона, толори варзишӣ ва дигар зербиноҳои иловагӣ иборат мебошад. солҳои қаблӣ бо истифода аз маблағҳои ҷудошуда сохтмони бинои асосии муассисаи таълимӣ ва дигар зербиноҳои иловагӣ анҷом ёфта, он бо тарҳи муосир дар мавзеи хушбоду ҳаво бунёд шуда истодааст. бунёди литсеи президентӣ дар маҳаллаи дашти рашти ҷамоати шаҳраки ғарб дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ҷалби хонандагони болаёқату соҳибистеъдоди муассисаҳои таълимии ноҳияи минтақа пешбинӣ шудааст, зеро то ҳамин давра дар ноҳияи рашт, тоҷикобод, лағш, нуробод ва сангвор умуман литсеи президентӣ мавҷуд набуд. бунёди бинои литсеи президентӣ дар ноҳияи рашт асосан аз ҳисоби маблағҳои дирексияи сохтмонии иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон марҳила ба марҳила амалӣ шуда истодааст. ба истифода додани ин муассисаи таълимӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои таҳсили хонандагони ноҳияҳои кӯҳистони минтақаи рашт тамоми шароитҳои замонавӣ муҳайё хоҳад шуд ки ҳамаи ин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ба хотири он равона шудааст ки дар ин макони илму донишомӯзӣ садҳо нафар хонандагони болаёқату соҳибистеъдоди ноҳияҳои кӯҳистон сатҳу сифат ва малакаи дониши худро боз ҳам баланд бардошта бадин васила дар оянда соҳиби касбҳои талаботи бозори меҳнат шаванд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзазода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. дар ноҳияи тоҷикобод бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ симхонаҳои томактабӣ ва иловагӣ бунёд карда мешавад. гузориши ҳамкорони мо. татбиқи тарҳҳои муосири сохтмонӣ ва мутобиқсозии стандарти фаъолият ба талаботи замон дар соҳаи маориф дар ноҳияи тоҷикобод аз рӯи омӯзиши талабот роҳандозӣ гардида натиҷаҳои назаррасро ба бор меорад.
با مقصد تامین رشد منبعده سوهای معارف مطابق نمودن روند تعلیم با طلبات زمانی معاصر و معیارهای بین‌المللی، بلند برداشتن سطح و صفت تحصیلات، آماده کردن کادرهای بلند اختصاص، آموختن زبان دولتی و از خود کردن زبانهای خارجی شرط مهم و اولین درجه محسوب می‌یابد. در ناحیه تاجیک‌آباد یک مؤسسه تا مکتبی با نام کودکستان پرستو فعالیت داشته دارای 120 نفر کودکان میباشد. شرایط کودکستان خوب به راه مانده شده، در 2 بخش کودکان را قبول میکنند. تعلیم و تربیت در کودکستان از روی نظامنامه با زبان دولتی بوده. در این برابر 2 زبان انگلیسی و روسی نیز به کودکان درس میگویند. کودکستان پرستوی رقم 1 ناحیه تاجیک‌آباد 6 دایه و 6 مربی خدمت میکند. در پیامشان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ابراز داشتند آموختن زبان روسی و زبان انگلیسی نیز به راه مانده شود. در کودکستان پرستوی ناحیه تاجیک‌آباد باشد نیز خوشبختانه به کودکان درس‌های انگلیسی و زبان روسی به راه مانده شده است که به آنها معلمان پرتجربه و دارای معلومات عالی درس می‌دهند. همزمان در نزد 29 مؤسسه تعلیمی 5 جماعت دهات ناحیه تاجیک‌آباد بنیاد صنفخانه‌های ایلاوگی و صنفخانه‌های تا مکتبی طرح‌ریزی و بنیاد نوسازی گردیده ایستادند. حالا باشد در نزد 13 مؤسسه تعلیمی بنیاد صنفخانه‌های تا مکتبی بازسازی گردیده تا به دوره سال نو خوانش 2025-2026 آماده می‌گردند. در باقی مانده مکتب‌ها ساختمانشان نقشه‌بندی گردیده در دوام سال جاری بنیاد آنها آغاز می‌گردد. صنفخانه‌های ایلاوگی و تا مکتبی ساخته شونده در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی 4، 15 17 و دیگر مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه میباشند. در زمینه عملی نمودن برنامه دولتی رشد مؤسسه‌های ساحه معارف ناحیه تاجیک‌آباد در دایره لایحه شریکان رشد و صاحبکاران و ساکنان سخاوتمند دیار در ساحه معارف عاید به دستگیری استراتژی رشد معارف جمهوری تاجیکستان بنیاد انشاءات ساحه معارف خیلی خوب به نظر میرسد. تنها در دوام 3 سال در نزد مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه ساخته به استفاده دادن صنفخانه‌های ایلاوگی تا مکتبی و آشخانه‌های زمانوی بنیاد گردیده به استفاده قرار داده شده و در آینده نیز در نظر است رشد یابند. باید گفت که حکومت جمهوری تاجیکستان رشد ساحه معارف را یکی از سمت‌های افضل‌الناک سیاست اجتماعی دولت معین کرده. در این سمت همه شهر و نواحی کشور به دستاوردهای نظر است موفق گردیده شده است. худкардаро даво нест. Нашаҷалобон боздошт ва маводи нашавбар мусодира карда шуд. хизмати содиқонаи ҳомиёни ватан ба таъмини суботу оромӣ ва ҳимояи хатти марзи давлатӣ заминагузорӣ мекунад. ин навбат низ аз ҷониби фарзандони шуҷои меҳан фаъолияти гурӯҳи нашаҷалоб ошкор гардида нақшаи ғаразноки онҳо пешгирӣ карда шуд. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯст. гурӯҳҳои даҳшатафкани ифротӣ аз вазъияти зудтағйирёбандаи минтақа ва ҷаҳон сӯистифода намуда кӯшиш мекунанд ки дар баробари фурӯши силоҳу аслиҳа қочоқбарони маводи мухаддирро барои заифсозии сарҳади давлатии иттиҳоди давлатҳои мустақил ки минтақаи тоҷикистон 60% онро ташкил медиҳад таҳрик намоянд. онҳо бо ин роҳ мақсад доранд ки ҳадафҳои муғризонаи худро пиёда созанд, маблағи бедардимиён ба даст оранд ва вазъи иқтисодӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ ва амну суботи давлатҳоро ноором созанд. ин ҳамлаҳои равонӣ аз ҷониби шаҳрвандони қонуншикани кишварҳои аз нуқтаи назари амният осибпазир содир карда мешаванд. дар пешгирии чунин таҳдидҳо ҷумҳурии тоҷикистон дар сафи пеши мубориза қарор гирифтааст ки ин омил аз тарафи коршиносони хориҷӣ ва ватанӣ эътироф шудааст. ҳамасола аз ҷониби кумитаи давлатии амнияти миллӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ миқдори зиёди воситаи нашадор мусодира мегардад ва интиқолу паҳншавии минбаъдаи он дар қаламрави дигар кишварҳои минтақа пешгирӣ мегардад. дар натиҷаи роҳандозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони мақомоти амнияти миллӣ ва хизматчиёни ҳарбӣ, қушунҳои сарҳадӣ, кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи хизматрасонии дидбонгоҳи сарҳадии 9 панҷоби қисми низомии 0307 раисати қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон воқеъ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти хатлон як ҳолати қочоқи маводи мухаддир ошкор ва пешгирӣ карда шуд. зимни амалиёт аъзои гурӯҳи трансмиллии Нашаҷалоб, шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон, Зарифов Шарофуддин Каримович, соли таваллудаш 1969, зода ва истиқоматкунандаи деҳаи панҷоби ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти хатлон, маълумоташ миёнаи махсус, оиладор боздошт гардид. зимни кофтукови автомашинаи шахсии ӯ тамғаи Opel рақами қайди давлатиаш 2794 VS 03 TG аз дохили
дохили багоҷаш 4 борхалтаи рангашон кабуд бо миқдори махсусан калони маводи нашоовар дар 90 баста ва як адад зарфи пластикӣ дарёфт ва мусодира карда шуд. дар ҳафти чорабиниҳои оперативии тафтишотӣ аз рӯи нишондоди Зарифов Шарофиддин муайян карда шуд ки ӯ бо истифода аз симкорти ширкати мобилии Афғонӣ бо шаҳрванди Афғонистон бо номи Хол тахминан 45-50 сола аъзои гурӯҳи қочоқбари трансмиллии Нашаҷалоб алоқаи доимӣ дорад. тибқи маслиҳати пешакӣ бо Зарифов Шарофиддин қочоқбари афғон бо номи Хол бо 7 нафар аъзои мусаллаҳи гурӯҳаш тавассути хатти сарҳади давлатӣ миқдори махсусан калони маводи мухаддирро ба ҳудуди Тоҷикистон интиқол додааст. дар минтақаи назди сарҳадии ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо Зарифов Шарофиддин вохӯрдааст ва маводи мухаддирро ба ӯ супорида бо ҳамроҳонаш бозпас ба самти Афғонистон рафтааст. Зарифов Шарофиддин мақсад дошт ки маводи нашадорро дар махфигоҳ пинҳон намояд, вале кормандони амниятӣ ва марзбонон ӯро боздошт намуданд. солҳои зиёд мешавад ки бо шаҳрванди Афғонистон ба номи Хол сокини вилояти Тахори райони Янгиқала алоқаманданд. аз Хол якчанд маротиба маводи муходира ба эвази маблағи пулӣ қабул карданд. рӯзи 11 январ бо ман ба алоқа баромад ва гуфт ки дар назди фермаи совхоз соатҳои 2 ба 3 во бихӯрем. ман ба он тараф ҳаракат кардам. 7 нафарои афғон бо силоҳи оташфишон дар он ҷо буданд. худ дар мошини ман қалтаи кабути маводи нашадорро андохта ва гуфт ки бурда дар ҳамон ҷои дар кори дактари Чинор монад ва маблағи бояд маро $1,500 медод. дар селоҳаи Панҷоб мошинои зиёдеро дидам, симкарти афғониро партофтам. наздик рафтам, аз тарафи амнияти миллии минтақаи Пулоб маро дастгир карданд. тибқи хулосаи шӯъбаи экспертӣ криминалистии агентии назорати маводи нашооварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Қатлон маводи нашооваре дарёфт шуда 79 килограмму 722 грамм нави ҳашиш, 9 килограмму 860 грамм нави афюн ва 975 грамм нави метамфетамин буда, вазни умумияшон 90 килограмму 557 граммро ташкил медиҳад. вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи шӯъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раисати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Қатлон бо дастрасии моддаҳои 36 қисми 5, 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми 3 ва 335 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. аз ҳар як сокини ҷомеа хоҳиш карда мешавад ки дар роҳи пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ ва ҳифзу марзу буми кишвар саҳмгузор бошанд. зеро ҳифзи ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар шаҳри Норак дар доираи корҳои ободонӣ бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ба нақша гирифта шудааст ки ин тадбир ба рушди саноати кунунии мамлакат заминаи хуб фароҳам меорад. гузориши Саидшоҳи Муродалӣ ва Искандари Саид. бо мақсади амалигардии стратегияи муҳими давлатӣ саноати кунунӣ бо суръати кишвар дар шаҳри Норак бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ вусъати тоза дошта ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот низ дар баланд гардидани иқтисодиёти мамлакат мусоидат намуда истодааст. имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳри Норак сохтмони як зумраи иншооти соҳаи саноат бо маром идома дошта соҳибкорон азм доранд ки барои истиқболи арзандаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дастовардҳоро дар ин самт афзун намоянд. бо дастгириву ҷонибдории иқдомҳои созандаи ҳукумати мамлакат зери сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат дар тамоми самтҳо корҳои ободонӣ дар ҳудуди шаҳр ҷараён дошта бо бунёди иншооти муҳими хоҷагии халқ ҷойҳои нави корӣ ба сокинон муҳайё гардида истодааст. вобаста ба талаботи минтақа соҳибкорон корхонаҳои истеҳсолиро бунёд менамоянд ки маҳсулоти он дар хури сокинон бошад. аз ин рӯ пешрафту муваффақият ба самтҳои соҳибкорӣ имкон фароҳам месозад ки иқтисодиёти ҳар корхона баланд ва эҳтиёҷоти мардум қонеъ гардад. дар шаҳри Норак ҷиҳати вусъат гирифтани корҳои сохтмонӣ ва таъмини сохтмончиён бо масолеҳи зарурӣ корхонаи истеҳсоли хиштҳои бетонӣ ва дигар масолеҳи зарурӣ бунёд гардидааст ки дорои сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи сохтмонӣ мебошад. фаъолгардонии нақши занон дар ҷомеа ва қадршиносии онҳо ҳамеша дар зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумат
ҳукумати мамлакат қарор гирифта, дастгирӣ ва имтиёзот дар ин самт марҳила ба марҳила бештар мегардад. Дар асоси ҳамин барнома дар шаҳри Норак маркази касбомӯзии бонувон фаъолияти назаррас дошта, дар баробари омӯзонидани ҳунарҳои гуногуни мардумӣ занону духтарон ба духтани либосҳои миллӣ, варзишӣ, ҳарбӣ ва мактабӣ ҷалб карда мешаванд. барои мо занону бонувон имрӯз тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст, ҳам барои таҳсил, ҳам барои кору фаъолият. имрӯз занону бонувони Норакшаҳр пайваста талош бар онанд ки барои ободии ватан, барои саҳми арзанда гузоштан дар рушду тараққиёти ҷомеа ҳиссагузор бошанд. Дар шаҳри Норак тамоми имкониятҳо барои занону бонувони хонашин низ фароҳам оварда шудааст ки дар шаҳр як маркази бонувон ташкил карда шудааст ки барои ҷалби занону бонувони хонашин метавонанд дар он ҷо кору фаъолияти худро идома диҳанд. маркази касбомӯзӣ айни замон тибқи шаҳрнома барои таъмини хонандагон бо сару либоси мактабӣ фаъолиятро дучанд ба роҳ монда кӯшиш доранд ки то оғози соли нави хониш талаботи муассисаҳои таълимиро бо сару либоси ягона пурра таъмин намоянд. ҳамасола маркази касбомӯзӣ мо бо тамоми корхонаҳо муассисаҳо шаҳрнома баста, аз ҷумла барои соҳаи тиб, барои соҳаи фарҳанг, барои соҳаи маориф ҳамасола ба ҳама корхонаҳо муассисаҳо шаҳрнома баста либосҳои фармудашударо мо таъмин намуда, айни ҳол ба духти сару либоси мактабӣ машғул ҳастем ки ҳамасола ба онҳо либосҳои ягонаи мактабӣ бо сифати хубу бо нархи дастрас таъмин намуда истодаем. ташкили чунин марказҳои ҳунаромӯзӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид имкон медиҳад ки тавассути ба роҳ мондани маҳфилҳои гуногун ҷалби бештари ҷавонон ба ҳунарҳои мардумӣ зиёд гардад. Саидшоҳи Муродалӣ, Искандари Саид, шаҳри Норак, Ахбор. ободонӣ дар маҳал ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Дӯстӣ корҳои созандагӣ вусъат дорад. дар ин раванд ба хотири таъмини бемамонияти рафтуомади сокинон роҳҳои маҳалливу марказӣ таъмиру мунфарш мегарданд. гузориши Самандар Шоев ва Мусои Нурмуҳаммад. баробари қомат афрохтани бинову иншооти гуногунтайинот дар ноҳияи Дӯстӣ бобати таъмиру мунфаршнамоии роҳҳои маҳалливу марказӣ низ таваҷҷӯҳи хоса равона карда мешавад. чунин тадбири ободонӣ чандест дар ҷамоати шаҳраки хуррамдиёри ноҳия оғоз гардида марҳила ба марҳила роҳҳои маҳалливу байни деҳаҳо мунфарш гардида истодаанд. масоҳати умумии роҳҳои маҳалливу марказии ҳудуди ҷамоати шаҳраки хуррамдиёр 34 километрро ташкил дода соласол бо дастгирии сокинону ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ таъмиру мунфарш карда мешаванд. тибқи иттилои масъулин соли сипаришуда бо саҳми сокинону соҳибкорон ва дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон масоҳати 4 километр роҳҳои маҳаллӣ ба таъмир ниёз дошта мунфарш карда шуда мушкилоти равои сокинон каме ҳам бошад бартараф карда шуд. дар соли 2025 бошад аз ҷониби дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷамоати шаҳрак асфалткунии 6 километр роҳ ба нақша гирифта шуда то ин ҷониб 1 километру 500 метри он анҷом дода шудааст. роҳбари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами мо ки сафари корӣ ба ноҳияи Дӯстӣ доштанд дар ҳамон ҷо супориш доданд ки 8 километр роҳҳои маҳаллии шаҳраки ғараватӣ мунфарш карда шаванд ва ин марҳилаи сеюм аст ки дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки хуррамдиёр роҳҳои дохилии шаҳраки ғараватӣ мунфарш карда шуда истоданд. мо аз роҳбари давлати худамон бениҳоят сипосгузор ҳастем. мардуми ҷамоат бениҳоят сипосгузоранд ки чунин роҳбари маҳбубу ғамхор дорем. ба ин пешравиҳо нигоҳ накарда шахсони ҷуҳатманди ҷамоати шаҳраки хуррамдиёр тасмим гирифтанд ки баъзе роҳҳои маҳаллии деҳаҳоро аз ҳисоби худашон мунфарш намоянд. ҳамин гуна иқдомҳои созандагӣ ва таъкидҳои ободгаронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони мамлакатро рӯҳбаланд намуда талош ба он месозанд ки пайваста дар чунин амалҳои бунёдкорона саҳми муносиб гузоранд. бошандагони ин ҷамоати деҳот аз дастгириҳои доимии ҳукумати кишвар хушнуд гардида тадбири зайлро тӯҳфаи арзишманде дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ арзёбӣ менамоянд. миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонам ки мана дар шаҳраки ғараватӣ бисёр ободиҳо шуда истодааст. ободиҳо ки мана ҳамин
3 روز می شود در شهرک گراوتی 5 کیلومتر اسفالت پوش شده ایستاده است. خلق می خواهند که با خواهش خودشان باز در این سمگذار باشند. در دیگر کارهای آبادانی من دیگر کوچه‌ها را مثل همین اسفالت پوش نمایند. هدف ساکنان و صاحبکاران ناحیه دوستی و بهترسازی اینفراستراکچور ضروری، بلند برداشتن سطح نیک و احوالی مردم و فراهم آوردن شرایط کار و زندگی شایسته روانه گردیده است. سمندر شایف، موسی نور محمد، ناحیه دوستی، اخبار. با استفاده از تجربه و اصولهای معاصر پرورش، سهامداران دهات می توانند در دامن تلوتپه و زمینهای کارامل با راه آبمانی قطرگی باغ بنیاد نمایند. شرح بیشتر در گزارش گلچهره ستار. اقلیم شهر پنجکن برای بلند برداشتن محصولناکی سیب و افزون نمودن استحصال دیگر میوه‌های شهدبار خیلی موافق است. بنا به معلومات آماری، میدان باغ‌ها در این گوشه بیشتاسای وطن 3473 گکتار را تشکیل می‌دهد که از این شماره 1409 گکتارش را تاگزار در بر می‌گیرد. کشاورزان صاحب تجربه با مقصد فراوانی بازارهای داخلی با میوه‌های تر و تازه و تأمین احتیاجات اهالی با این نوع محصولات سرخریدار تلاش می‌نمایند که تمام چاره‌بینی‌های اگرتکنیکایی پرورش را سریع وقت گذرانند. در شهر پنجکن 3800 گکتار درختان میوه دهنده بازارها موجود است. در جماعت دیهات لایق شهری در خواجگی دیخانی عبدالله باغ‌ها در وقتش کارکرد گذرانده شدگی، بین قطارها ملایم کردگی، پاروب دورهای مینرالی کارکرد کرده شدگی. باغداران صاحب تجربه برای تر و تازه و به تلف نگاه داشتن میوه در تمام فصل سال بنیاد سردخانه‌های زمانوی را به منفعت می‌دانند. تا به 60 تن حاصل گرفتگی سال ما هست. از گیلاس ما میگیریم 1 تن 1.5 تن. از انگور میگیریم تا 4 تن 4.5 تن. از سیب ما تا 40 تن از گکتار سیب گرفتیم. این مرد کاردان شکرگزاری میکند که توسط صاحب استقلالی امکان پیدا نمود که خود را صاحب اصلی زمین دانسته در 3 گکتار زمین باغ بنیاد نماید و از ثمر مهنت روزگاری آباد و آسوده و زندگی شایسته داشته باشد. از ثمر همین باغات ما دارای 40 تانه سرخانه کردم، فرمه کردم و زمین های نو از خودکنی به کار کردم. با مهر بی اندازه به هر کف خاک وطن سال 2005 به بنیاد باغ شروع کرده و 15 سال می شود که از ثمر مهنت نه تنها در جماعت دهات لایق شهری بلکه در سراسر جمهوری صاحب احترام گردیده است. زیرا این مرد نیکنام مهنت را برای عبرت می کند تا آیندگان در برابر کام شیرین کردن کاری نیکش را ادامه دهند. فرزندای با همه مهر وطنداری وطن دوستی تربیت کردم و مسادم که مهرشون فقط وطن باشد. در این دهات همچنین 20 گکتار باغ خوازوی بنیاد گردید که نوهای بهترین انگور را از شهر حصار و ترسونزاده دسترس کرده خواجگیداران می توانند با مصلحت متخصصان ساحه بعد 3 سال از این باغ حاصل دلخواه به دست دارند. با دستگیری جناب عالی محترم امامعلی رحمان اینجا به آب آورده شد. بعد تاکای نو بنیاد از حصار آورده کوریدیم. عین حال این نهال ها باید با گفت متخصصا 3 سال به حاصل زیاد. در دامن کوههای سربلند دهاتی رودکی با اقدام آموزگار سابقه دار بنیاد زینباغ نمونوی کارنامه است لایق آموزش و پژوهش. محبت بی اندازه وطنداری بود که امکی سننبر توانست در این دامن کوهپاره های خیلی بلند سبزیش بیشتر از 4000 نهالان همیشه سبز و آرایشی و میوه دهنده را تأمین نماید. شروع از سال 2020 این مرد پاک ضمیر اولا از 2 کیلومتر آب برآورده میخواست در این دامنه کوه ارچه‌زار بنیاد کند، ولی حس بلندی وطنداری و آبادکاریش امکان نداد که با 200 بیخ نهال ارچه قناعت کند. سال 2020 اول ارچه‌زار کردیم. مقصد اساسی ما ارچه‌زار کنی بود. از همین کوه چشمه دارد بنیاد کردیم. آب
نرسید. مجبور شدیم که با از دریای قوله گفتنی دریا هست مسافه 4 کیلومتر آب آوردیم. بغیر از 200 ارچه که گرانده بودیم موندگی همه درخت حاصل دهنده تشکیل کردیم با واسطه آب قطرگی. عین زمان میدان باغ 4 گکتار را تشکیل می‌دهد که در آن 1000 بیخ نهال سیب، 1000 بیخ دیگر سیاه‌آلو و باقی مانده‌اش را انار و انجیر و بادام و گیلاس و نسترن و دیگر درختان همیشه سبز در بر می‌گیرد. امروز با امید و نهال‌های شنانیده‌اش نگریسته باور دارد که درختانی که از محبت دل آب می‌خورند سال‌های نزدیک بارآور می‌گردند و آیندگان از میوه‌اش کام شیرین میکنند. соли равон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи зафаробод дар майдони зиёда аз 10 000 гектар кишти пунбадона гузаронида шудааст. ҳангоми кишт деҳқонон аз навъҳои беҳтарини тухмиҳои ба маҳал мутобиқ гардида истифода бурда маротибаи дуюм аст ки коркарди пахтазорро тавассути нуриҳои органикӣ ва минералӣ идома дода истодаанд. гузориши Фирдавс Умаров. пахта дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун маҳсулоти стратегӣ ва содиротӣ маҳсуб ёфта рушду равнақ додани он дар соҳаи кишоварзӣ на танҳо аҳамияти ғизоии мамлакат балки рушди иқтисоди миллиро боз ҳам мустаҳкамтару қавитар месозад. аз ин рӯ ҳамасола дар майдонҳои кушоду иқлимаш мусоид кишти пахта ба таври густурда роҳандозӣ мегардад. зафаробод ки яке аз ноҳияҳои пахтакори мамлакат маҳсуб ёфта ба кишту парвариши пунбадона шӯҳратёр гардидааст, имсол дар майдони 10318 гектар кишти пахта гузаронида феълан нашъунамои хуб дорад. аз нишондиҳандаи мазкур 2373 гектараш ба ҷамоати деҳоти ҷомеъ, 2015 гектар ба ҷамоати деҳоти меҳнатобод, 2172 гектараш ба ҷамоати деҳоти зафаробод, 1423 гектараш ба ҷамоати деҳоти ба номи Ҳамид Алиев ва 2335 гектараш ба ҷамоати деҳоти Равшан рост меояд. саҳмдорони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи зафаробод таи чанд соли охир ҳангоми кишти ин зироати фоидаовар аз тухмиҳои серҳосилу ба шароити ноҳия мутобиқшуда аз қабили Хуҷанд 67, Тоҷикистон, Султон ва хориҷии ДП 5111, Синзиян ва Бухоро истифода мебаранд, зеро бо таъкиди мутахассисони соҳа нахи ин пунбадонаҳо хеле пурқуввату чигиташ серравған аст. гузашта аз ин дар бозори ҷаҳонӣ шӯҳрати баланд ва харидорони зиёде дорад. хоҷагии деҳқонӣ Бахт яке аз хоҷагиҳои пешсафи соҳаи пахтакорӣ маҳсуб ёфта аз майдони умумии 54 гектар дар 26 гектари он кишти пунбадонаи нави чинии Синзиян доир намудааст, ки нисбати соли гузашта 4 гектар зиёд мебошад. тибқи гузориши хоҷагидорон ин нави пунбадона ҳосилнокӣ баланд дошта мавсими гузашта аз ин нави тухмӣ самараи фаровон ба даст оварда шудааст. ҳамзамон ҷиҳати шодоб гардонидани мазраъҳои киштшуда дар хоҷагии деҳқонии мазкур ду чоҳи амудӣ кофта дар ин баробар аз канали магистралии ТМ2 обёрӣ карда мешавад. бо фароҳам омадани обу ҳавои мусоид ва дастрасии оби полезӣ соли равон саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Қарасаққолбобо дар майдони 9 гектар кишти пунбадона гузаронинданд ки ниҳолони пахта аллакай ба шонабандӣ ва кӯракбандӣ оғоз намуданд. саҳмдорони хоҷагии деҳқонии мазкур ки дорои 21 гектар замини кора мебошанд бо истифодаи пурсамари ҳар ваҷаб қитъаи киштшаванда дар мазраъҳои боқимонда гандум, юнучқа, полезӣ ва картошка кишт намуданд ки дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми бориз гузошта мешавад. кишти пахта ки асоси фаъолияти саҳмдоронро ташкил медиҳад, хоҷагидорон азми қавӣ доранд ки аз ҳар гектар майдони пахтазор зиёда аз 50 сентнери ҳосили аълосифат ба даст оваранд. дар маҷмӯъ пахтакорони шӯҳратёри ноҳияи зафаробод ҷиҳати истифодаи пурсамари майдони пахтазор ҷаҳду талош доранд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи Зафаробод, Ахбор. кишоварзони шаҳри Панҷакин ба ҷамъоварии ҳосили картошкаи барвақтӣ машғуланд. гузориши Далири Бозор ва Хаём Ҷуаев. картошка яке аз маҳсулоти асосӣ дар сабати истеъмолии аҳолӣ ба шумор рафта, кишоварзони шаҳри Панҷакин пайваста ба кишту парвариши ин маҳсулот таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд ва ҳамин гуна бо риояи агротехникаи кишту парвариш ва дар амал татбиқ намудани илм дар истеҳсолот ҳосили хуб низ ба даст меоранд. агар дар як қисмати заминҳои кишоварзӣ ба шинондани картошка нав оғоз бахшида бошанду дар як гӯшаи дигар ин маҳсулот нашъунамои хуб дошта бошад, кишоварзони пешқадам ҳосили картошкаи барвақтӣ кишинамудаи худро ҷамъоварӣ намуда истоданд.
با مساعد آمدن باد و هوای امساله حاصل دسترنج دهقان در صحرا خوب به نظر می رسد که این به فراوانی محصولات در بازار و همه گونه بهتر گردیدن وضع مالی خوجگی های دهقانی آورده می رساند. سال جاری سهامداری خوجگی دهقانی میرزا قیاموفی جماعت دیهاتی خلیفه حسن در میدان 7 هکتار کارتوشکای بروقتی کش نموده بودند که امروز ثمره خوب داده ایستاده است و بعد جمع‌آوری نمودن حاصل یکم نیت دارند که در این زمین کشت سبزی را به راه مانند. امسال 7 هکتار کارتوشکا کوردیم. حاضر کارتوشکا بعد دوشنبه پایتخت رای کردیم. بعد جمع‌آوری کارتوشکا دوم حاصل سبزی می‌کنیم. نیت داریم در حاصل دوم حاصل نقد گرفتنیم. حاصل جمع‌آوری نموده دهقانان در برابر تامین نمودن بازارهای داخلی همچنین با تکنیک‌های مخصوص به شهر دوشنبه و دیگر شهر و ناحیه‌ها دسترس کرده می‌شوند که با فراوانی این نمود محصولات کشاورزی و معتدل گردیدن نرخ آن مساعدت می‌کند. سال جاری نیت کردیم در 50 سوتق زمین کارتوشکا کوریدیم. کارتوشکا حاصل خوب داد. در قسمش حاضر کنده بالگر کوردیم، قسم دیگه‌اش سبزی می‌کنیم. من همجا خطار کرده خالتا خدا به شکر ناس حاصل. رحمت جناب عالی با که ما با همیشه زمین و آزادی دادگی و همین کار کرده گرفتاسی. قید کردن ضرور است که سال جاری کشاورزان این جماعت طبق اطلاع در میدان 255 هکتار کشت کارتوشکای بروقتی را به راه مانده بودند که در اکثریت این زمین‌ها جمع‌آوری حاصل شروع گردیده. تا امروز در یک قسمت آن الکی کشت تکراری گذرانده شده است و دیگر زمین‌ها برای گذراندن کشت آماده کرده می شوند. همه گونه هر چیز زودتر جمع‌آوری نمودن حاصل زمین و در جای آن گذراندن کشت تکراری از هدف‌های اساسی دهقانان و کشاورزان شهر پنجکین به حساب رفته. برای اجرای هر چیز زودتر آن کارها با مرام پیش رفته ایستاده. دلیر بازار، خیام جورایف، شهر پنجکین، اخبار. миллати тоҷик аз давраҳои қадим дорои ҳунарҳои гуногуни мардумист ки бо заҳмату талоши ҳунармандон рушду такмил ёфта то замони имрӯз омада расидааст. дар ноҳияи темурмалик низ доир ба ҳифзу омӯзиш ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ таваҷҷӯҳи бештар равона гардида дар ин самт ҳунармандони зиёде ҳам фаъолияти пурсамар доранд. гузориши Олим Носирзода. баҳри ҳифзи фарҳангу эҳёи ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи темурмалик бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ барномаву ҳадафҳои мушаххас роҳандозӣ ва амалӣ карда мешавад. дар баробари ҳунарҳои гуногуни халқи тоҷик ҳунари табақтарошӣ низ дар ноҳия аз ҷониби ҳунармандон дар ҳоли рушду такомулёбӣ қарор дорад. эмомалӣ каримов сокини шаҳраки баҳманруди ноҳияи темурмалик 10 сол инҷониб ба ҳунари табақтарошӣ машғул аст. дастгириҳои ҳукумати кишвар шароиту имконоти фароҳам овардашуда ва рушду эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ӯро ба омӯзиши ҳунари табақтарошӣ водор сохт. ӯ ин ҳунарро на аз падару бобо балки аз завқи дил дар айёми миёнасолӣ омӯхтаву имрӯз навъҳои мухталифи табақ ва зарфҳои гуногунҳаҷми чӯбинро бо сифати баланд омода ва пешниҳоди мардум мекунад. эмомалӣ каримов фарзандони худро дар баробари дорои дигар касбу шуғли муносиб буданашон инчунин нозукиҳои ҳунари табақтароширо низ ба онҳо омӯзонда аст. ҳоло бошад набераҳоро низ дар ин ҷода роҳнамоӣ мекунад. ин ҳунарманд омӯзиши ҳунарро барои ҳар фард василаи дарёфти эҳтирому мавқеи муносиб дар ҷомеа ва арҷгузорӣ ба анъанаҳои бостонии ҳунармандии халқи тоҷик медонад. ҳамзамон дар баробари фаъолияти пурсамар дар тарбияи шогирдони боистеъдод низ саҳмгузор аст. табақтарошӣ яке аз ҳунарҳои суннатии мардуми тоҷик маҳсуб меёбад. дар замони имрӯз ҳам ин оини ҳунармандӣ бо омезиши рангу тобиши наву мутобиқ ба айём рушд ёфтаву аз ҷониби ҳунармандон дар ҳоли густаришёбӣ қарор дорад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Темурмалик, Ахбор. ваҳдати миллӣ ва пешвои ваҳдат офар таҳти ҳамин унвон дар институти илмҳои гуманитарӣ ба номи академик Баҳодур Искандарови Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамоиши илмию амалӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар ҷаҳони норому пурҳаводиси муосир ваҳдати миллӣ ва суботу оромӣ барои мардуми тоҷик пеш аз ҳама омили бунёдии дастовардҳои навин, татбиқи нақшаҳои стратегӣ, кафили боэътимоди амнияти давлат ва ҷомеа, зербинои иқтисодиёту иҷтимоиёт ва шарти асосии пешрафту ободии кишвари азизамо мебошад. ин аст ки бо мақсади шаро тавзеяи воҷаи ваҳдат бори дигар равшану возеҳ намудани нақши арзанаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи расидан ба ин дастоварди арзанда ва ҳадафҳои неку созандаи давлату ҳукумати
ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори таҷлили сазовор аз ҷашни 28-солагии ваҳдати комили миллӣ ҳамоиши ҷумҳуриявӣ илмии назариявӣ дар институти илмҳои гуманитарӣ ба номи академик Баҳудур Искандарови Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таҳти унвони ваҳдати миллӣ ва пешвои ваҳдатофар баргузор гардид. дар оғози кори ҳамоиши илмии назариявӣ дар мисоли равшани вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чунин ободкориҳоро зикр намуда қайд дошт ки аз баракату шарофати сулҳу суботи кишвар ин минтақаи диёр ба як мавзеи тамошобобу афсонавӣ мубаддал гардидааст. дар идомаи кори ҳамоиши илмӣ вобаста ба тамоми фазилатҳои ваҳдати миллӣ, моҳияту маром ва нақши он дар давлатдории навини тоҷикон сухан рафта ба 2 нафар кормандони институти биологии Помир ба номи академик Худоёрбек Юсуфбеков шаҳодатномаи узви вобастаи Академияи миллии илмҳои тоҷикистон тақдим гардид. пас аз анҷоми ҳамоиши илмии назариявӣ меҳмонон аз боғи набототи Помир дида намуданд. қайд карда шуд ки боғи набототи Помир дар байни боғҳои набототи тамоми дунё мавқеи махсус дорад. вай ҳамчунин манбаи тухмии набототи баландкӯҳ таваҷҷӯҳи боғҳои мамолики дигарро ба худ ҷалб менамояд. боғ дорои 624 гектар майдони замин аз ҷумла зиёда аз 80 гектар ҳудуди обёришаванда мебошад. аксарияти ҳудуди боғ аз шароити гуногуни экологӣ иборат буда барои омӯзиши намудҳои ҳархелаи растаниҳои тадқиқшаванда мусоид мебошад. дар робита ба риояи қоидаҳои бехатарии обозӣ ва пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ аз ҷониби масъулини шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Турсунзода дар байни сокинон бахусус ҷавонону наврасон ва истироҳаткунандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст. дар робита ба пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ ҳангоми обозӣ ва риояи ҳатмии талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз ҷониби масъулини шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Турсунзода ситоди доимуамалкунанда таъсис ёфта байни ҷавонону наврасон ва меҳмонону истироҳаткунандагон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида истодаанд. дар доираи ин тадбир дар ҷойҳои мамнӯъ барои обозӣ шиёру овезаҳо инчунин аломатҳои ишоратӣ насб гардида ба истироҳаткунандагон ва наврасону ҷавонон аз ҷониби гурӯҳҳои корӣ оид ба риояи қоидаҳои бехатарӣ ва роҳу усулҳои расонидани кӯмаки аввалия дар ҳолатҳои ғарқшавӣ дастурамалҳо дода шуд. вобаста ба тадбирҳои фаврии пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ дар асоси нақшаи чорабиниҳои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳр ситоди доимуамалкунандаe ва гурӯҳҳои корие ки таъсис дода шудааст имрӯзҳо бо тамоми ҷамоатҳои деҳот ва тамоми табақаҳои аҳолӣ дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондии идома дорад. дар тамоми он ҷойҳое ки барои обозӣ манъ аст ишораҳои огоҳкунанда аз тамоми зернизомҳои ҳудудӣ ва зинавии низоми ягонаи давлатӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода насб шудааст ва ҳама рӯза зери назорати доимӣ қарор дорад. фасли гармои сол тобистон талаботи организми инсонро ба об ва машғул шудан ба обозӣ бештар менамояд. аз ин ҷост ки сокинон алалхусус кӯдакону наврасон ва ҷавонон дар бештари мавридҳо макони обозиро вобаста ба шароити маҳал аз ҷумла каналу дарёҳо ва маконҳои истироҳативу фароғатиро интихоб менамоянд. дарёҳои Ширкен ва Қаратоғ ки пуртуғиён ҳастанду аз ҳудуди шаҳри Турсунзода ҷорӣ мешаванд, мутахассисон оббозӣ дар онҳоро тавсия намедиҳанд, зеро шиддати об метавонад ҳар сония хатари ҷиддиеро барои ғарқшавӣ ба миён орад. аз ин рӯ сокинону истироҳаткунандагон барои обозӣ ҷойҳои мувофиқи талаботи бехатариро бояд интихоб намоянд. дар баробари риояи қоидаҳои обозӣ шаҳрвандон бояд ба тозагии об низ аҳамият диҳанд, зеро покии он аз ҳар гуна олудагиҳо ба талаботи беҳдоштӣ бояд ҷавобгӯ бошад. дар ин баробар соҳибмулкони ҳавзҳои шиноварӣ, роҳбарони соҳилҳои фароғатӣ ва муассисаҳои истироҳатӣ дорои объектҳои шиноварӣ масъул ҳастанд, то барои мизоҷони худ ҳангоми обозӣ шароити зарурӣ фароҳам оранд. чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар робита ба пешгирии ҳолатҳои ғарқшавӣ аз ҷониби шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Турсунзода минбаъд низ ба роҳ монда шуда ҷиҳати пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои нохуш тадбирҳои саривақтӣ андешида мешаванд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода, ахбор.
در قسم جنوب شرقی ژاپن در 7 سال اخیر ولکان سیموئی خروج کرده، چنگ و غبار آن در فضا پهن گردید. در یک کون شتات کیووی شمالی جمهوری دموکراتیک کنگو ریزش سنگپاره به عمل آمد. در پی حادثه بیش از 20 نفر به هلاکت رسیده، چند کسی دیگر مجروح شدند. شرح این و دیگر خبرها از خارج مملکت. در اسپانیا гармии тоқатфарсо ва хушксолӣ ҳосили зироати полизиро нобуд мекунад. айни ҳол дар минтақаҳои қисми ҷанубии кишвари мазкур ҳарорати 40 дараҷаро ташкил медиҳад. ба гуфтаи деҳқонон, аз сабаби гармии шадид онҳо наметавонанд сари вақт ҳосили заминҳои киштро ҷамъоварӣ намоянд. аз ин рӯ қисми зиёди ҳосил дар саҳро хушк гардидааст. мувофиқи маълумоти маркази обу ҳавошиносии кишвар, гармии тоқатфарсо давоми ҳафтаи равон идома меёбад. вобаста ба ин дар чанд минтақаи музофоти андалусия ҳолати фавқулода эълон гардидааст. аҳолии минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии мардумии чин бошад, аз боришоту обхезии шадид азият мекашанд. дар музофоти хунани кишвари мазкур давоми як рӯзи охир меъёри бориши як моҳаи борон ба қайд гирифта шудааст. бар асари офати табиӣ даҳҳо бинои истиқоматию маъмурӣ зери об монданд. вобаста ба ин кормандони хадамоти дахлдор аз минтақаҳои зери хатари обхезӣ қарор дошта сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ кормандони хадамоти дахлдор сафарбар карда шуданд. дар соҳилҳои ҷазираи хоккайдои ҷопон бо қувваи 6 балл заминларза ба вуқӯъ пайваст. аз рӯи маълумоти мақомдорони маҳаллӣ, таконхӯрии замин дар умқи 10 километр ба қайд гирифта шудааст. бар асари офати табиӣ роҳҳо ва биноҳои кӯҳна зарар дидаанд. дар бораи талафоти ҷонӣ ва осебдидагон маълумот дарҷ нагардидааст. ҳамчунин дар пай таконхӯрии замин хатои интиқоли нерӯи барқ корношоям гардида, сокинони чанд минтақа аз истифодаи барқ маҳрум монданд. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти дахлдор сафарбар карда шудаанд. дар қисми ҷанубу шарқи ҷопон аввалин маротиба дар 7 соли охир вулқони симоӣ хуруҷ карда, чангу хокистари он дар фазо паҳн гардид. вобаста ба ин аз сокинону сайёҳон дархост карда шудааст, ки аз рафтан ба наздикии вулқон худдорӣ намоянд. вулқони симоӣ дар қаторкӯҳҳои кирисима воқеъ дар миёни марзи минтақаи кагасима ва миязаки ҷойгир аст. ёдовар мешавем, ки 22 июни соли 2018 дар натиҷаи фаворазании вулқони симоӣ ва ҷорӣ гардидани гудозаи он, ҳаракати нақлиёт, қат ва парвози ҳавопаймоҳо ба чанд хат сайр муваққатан ба таъхир гузошта шуда буданд. дар якуни штати кивии шимолии ҷумҳурии демократияи конго резиши сангпора ба амал омад. дар пай ҳодиса беш аз 20 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар маҷрӯҳ шуданд. эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро ба гуфтаи кормандони хадамоти дахлдор чанд нақбкан дар зери сангпораҳо дар мондаанд. кормандони хадамоти дахлдор дар рафти корҳои ҷустуҷӯи наҷотдиҳӣ 100 нафарро зинда пайдо карда, онҳоро ба беморхона интиқол доданд. ба гуфтаи кормандони хадамоти марбута, замоне ки кормандон дар дохили кон машғули кор буданд, якбора резиши ҷинсҳои кӯҳӣ ба амал омада, онҳоро зер кардааст. дар маҳалли ҳодиса барои пайдо кардани бенишон гаштагон кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ фаъолият доранд. сабабҳои резиши сангпора дар боришоти шадид арзёбӣ мегардад. дар минтақаи прая гандеи бразилия кураи ҳавоӣ оташ гирифта ба замин афтид. бар асари ҳодиса 8 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар захмӣ шуданд. мувофиқи маълумоти расида, ҳангоми сар задани сӯхтор дар дохили кураи ҳавоӣ 21 сайёҳ қарор доштанд. прая гранде як макони машҳури сайёҳӣ дар штати санта катарина воқеъ дар қисми ҷанубии бразилия ҷойгир аст. сабабҳои оташ гирифтани кураи ҳавоӣ муайян нест. дар як бозори штати борнои нигерия амалии террористӣ анҷом дода шуд. дар натиҷа 12 нафар ба ҳалокат расида, 30 каси дигар аз тарафи кормандони хадамоти дахлдор бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд. тибқи маълумоти кормандони ҳифзи ҳуқуқ, террористи худкуш таҷҳизоти таркандаи ба баданаш ҷой намударо дар миёни одамон ба кор даровардааст. аз зарбаи таркиш мағоза ва нақлиётҳои атроф зарар диданд. дар нигерия давоми 16 сол аст ки нооромиҳои дохилӣ қатъ намегардад. дар ин муддат бар асари ҳамлаҳои гурӯҳҳои ҷиноятпеша ва анҷом додани амалҳои террористӣ ҳазорон нафар ба ҳалокат расида, беш аз 2 миллион каси дигар манзилҳои истиқоматиашонро тарк намуда овора шуданд. 21 июн варзишгарони тоҷик ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо 2025 аз 13 то 19 июли соли равон дар шаҳри Будапешти Маҷористон баргузор шуд, таърихсозӣ намуда бо 3 медал ба ватан баргаштанд. тоҷикистон дар ин мусобиқа байни 93 давлати иштирокчӣ мақоми ҳафтумро ишғол намуд, ки ин маротибаи аввал дар таърихи ҷудои мамлакат мебошад. шарҳи бештар дар гузориши Раҳматшоҳ Обид. боиси хурсандӣ аст ки солҳои охир варзишгарони тоҷик
пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок мекунанд ва ба гирифтани натиҷаҳои баланди варзишӣ ноил мегарданд. чанд рӯз қабл дастаи мунтахаби тоҷикистон ки дар чемпионати ҷаҳон оид ба дзюдо 2025 бо муваффақият иштирок карда таърихсозӣ намуда бо 3 медал аз Будапешт ба ватан баргаштанд. ман хушбахттарин шаҳрванди даврони соҳибистиқлол худро ҳис мекунам. ин ҳама талошу заҳматҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мебошад ки мо рафта дар чемпионати ҷаҳон иштирок мекунем ва муаррифгари давлату миллати худ мебошем. самараи истиқлолияти ваҳдати миллӣ ва таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба хусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ аст ки дар зарфи 34 соли исолияти давлатӣ варзишгарони тоҷик дар сатҳи байналмилалӣ шарафи тоҷикистонро ҳимоя менамоянд ва ба ифтихори ғолибияти онҳо парчами кишвари азизамон парафшон мегардад. бо шарофати исолияти давлатӣ ва варзишгарони мамлакат имконият фароҳам гардид ки дар борбари мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар як қатор чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ, чемпионатҳои ҷаҳон, осиё, бозиҳои олимпӣ, бозиҳои осиёӣ ва ғайро иштирок ва ба дастовардҳои таърихии даврони истиқлол ноил шаванд. мавриди зикр аст ки тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон 2025 дар ҳисоби медалҳо бо 3 медали таърихӣ мақоми ҳафтумро миёни 93 кишвари иштирокчии мусобиқа ишғол намуд ки ин бори аввал дар таърихи дзюдои кишвар мебошад. ин мусобиқаи ҷаҳонӣ аз 13 то 20 июни соли 2025 дар қалби аврупо шаҳри Будапешт кишвари Маҷористон баргузор гардид ки дар он 556 варзишгар 294 мард ва 262 зан аз 93 кишвари 6 қораи олам бо ҳам рақобат карданд. аз чемпионати ҷаҳон тоҷикистон 2 медали биринҷӣ дошт ки онҳоро Расул Боқир соли 2007 ва Somon Маҳмадбеков соли 2024 ба даст оварданд. дар чемпионати ҷаҳон 2025 дзюдокорони тоҷик аз худ маҳорати баланд нишон дода бо ба даст овардани 3 медали чемпионати ҷаҳон ин шумораро ба 5 адад расонданд ки ин натиҷаи беназир аст. аз байни онҳо Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни 66 кг ба гирифтани медали нуқра, Обиҷев низ дар ин вазн ба гирифтани медали биринҷӣ ва Теймур Раҳимов низ дар вазни ҷамъи 100 кг ба гирифтани нишонаи биринҷии чемпионати ҷаҳон дар соли 2025 шарафёб гардиданд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 24 июни соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 13-18, дар баъзе ноҳияҳо то 20-22 дараҷа, рӯзона 29-34 дараҷа гарм, дар баъзе ноҳияҳо то 36-38 дараҷа гарм, дар шарқи вилоят шабона 4-9, рӯзона 18-23 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 23-28, рӯзона 38-43 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои Доманакӯҳӣ шабона 18-23, рӯзона 32-37 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 20-25, рӯзона 35-40 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 8-13 дараҷа, рӯзона 25-30 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 20-25, рӯзона 36-41 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 12-17 дараҷа, рӯзона 26-31 дараҷа гарм, дар баъзе ноҳияҳо то 35-37 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво шабона 22-24, рӯзона 38-40 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушу болидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.